апаҳом, касоне ки дар канали мо подписатсия нестанд, подписатсия кунем. Ман кӯшиш мекунам ҳар як видеое ки манфиати шумо бошад дар канал бимонам, шумо тамошо кунед. чуноне ки шумо мебинед, спрей для ног. Ин спрей барои нафароне ки почаҳошон бу мекунанд ва намедонанд ки чӣ кор кардан. Ҳамин зафи поча бираванд. ман ҳамиро гуфтанӣ ҳастам ки бародарони азиз, касоне ки дар Тоҷикистон ё ки дар федератсия умуман дар куҷое ки бошед набошед, дониста бире ки ин спрей для ног Теймурова. Мин спрей барои он нафароне аст ки почаҳошон бу мекунанд, аммо намедонанд ки почаҳошон чӣ хел бӯи ҳамон почаро биравонанд. хуб бародари азиз, инами спрей мерем аптека мехарем ва почаҳоро ҳар рӯз якборӣ ҳамчун одеколон, ҳамчун тухиб мебошем, все бӯи поча нобуд мешавад. хуб бародаро, худо нигаҳбонтон боша. худтонро эҳтиёт кунед. саломат бошед.